ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, саҳнаи муҳориба ва рақиби навбатии ҷангвари бебохти тоҷик Самандар Муродов маълум шуд ва дар ин навор мо ҳамаи маълумотро пешкаши шумо мекунем. ҳамчунон каме маълумот оиди рақиби Самандар ва боз дигар хабарҳо аз ҷаҳони ММА. Шумо боша лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз гуфт ки рақиби навбатии муштариаш Ҷастин Геҷа кӣ шуда метавонад. ман боварӣ дорам ки муҳорибаи навбатии Ҷастин Геҷа барои камарбанди чемпионӣ мешавад. ӯ ин чизро сазовор аст. муҳорибаи ӯ зидди Ислам Махачев яке аз муҳорибаҳои асосии сол мешавад. ман сидқан ба ин чиз боварӣ дорам. муҳорибаи онҳо дар таърихи муҳорибаҳои омехта ҷой мегирад. онҳо ҳардуяшон муштариёни мананд. ман ҳардуи онҳоро дӯст медорам. онҳо инсонҳои хеле хубанд. ҳардуяшон инсонҳои тозакоранд ва ин чиз дар варзиши мо чизи асос аст, гуфтааст Абдулазиз. хотиррасон мекунем ки Ҷастин Геҷа аллакай 2 маротиба барои камарбанди чемпионӣ ҷангидааст. 1 маротиба зидди Ҳабиб Нурмагомедов ва 1 маротиба дигар зидди Чарлз Оливера ва ӯ дар ҳардуи ин муҳорибаҳо шикаст хӯрдааст. акнун баъди ғалаба дар муҳориба зидди Дастин Порье ӯ боз як имконияти дигар пайдо кард ки барои камарбанди чемпионӣ муҳориба гузаронад. инак дӯстон, чӣ гуна ки дар навори гузашта гуфта будем, бо эҳтимоли калон Самандар Муродов муҳорибаи навбатии худро рӯзи 26 август дар ташкилоти UAR Warriors мегузаронад ва имрӯз дӯстон ин чиз тасдиқ шуд. оиди ин чиз чанд дақиқа пеш сомонаи Спорт ин Таҷикистон хабар дод. акнун расман варзигари тоҷик Самандар Муродов бо рекорди 8-0 зидди варзигари бразилӣ Лукас Сампайо бо рекорди 8-1 рӯзи 26 август дар Абу-Даби дар турнири UAR Warriors 44. сомонаи Спорт ин Таҷикистон хабар доданд ки айни замон Самандар визаи амрикоиро интизор аст то ин ки дар ташкилоти UFC баромад кунад. аз ҳамин сабаб то виза тайёр шудан ӯ ин муҳорибаро қабул кардааст. ҳамин ки визаи амрикоии Самандар омода шавад, пас Муродов дарҳол бо ташкилоти UFC шартнома мебандад, навиштааст сомонаи Спорт ин Таҷикистон. хотиррасон мекунем ки Самандар Муродов рекорди бебох 8-0 дорад ва ӯ чемпиони пешинаи Eagle FC дар вазни нимёна яъне 77 кг аст. ана рақиби дар пеш истодаи ӯ Лукас Сампайо бошад, варзигари бразилӣ буда рекорди 8-1 дорад. Лукас 30 сола буда ҳамаи муҳорибаҳои худро дар ташкилотҳои каммашҳур гузаронидааст, аммо ӯ ҷангвари хатарнок аст. Лукас аз 8 ғалабаи худ 7-ро фавран ба даст овардааст. 4 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 3 ғалаба бо тариқи сабмишн ва танҳо 1 ғалаба бо қарори доваро. ҳамчунин ӯ як бох дорад ва ин бох бо қарори доваро аст. Лукас охирон маротиба моҳи сентябри соли 2022 муҳориба гузаронидааст ва бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. ана Самандар Муродов бошад, ҷангвари ҷавони 23 солаи тоҷик буда рекорди 8-0 дорад. 1 ғалаба бо тариқи нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Муродов охирон маротиба ба октагон моҳи октябри соли 2022 баромада дар турнири Road to UFC варзигари пуртаҷрибаи бразилӣ Жан Сикуэроро дар якум раунд бо тариқи усул шикаст дода буд. ҳамчунин ногуфта намонад ки ҳамон муҳорибаи Самандар дар Абу-Даби гузашта буд ва акнун ӯ боз дар Абу-Даби баромад мекунад. мо боша бесаброна муҳорибаи ӯро интизорем ва ба ӯ танҳо ғолибият орзумандем. дӯстон, ҳатман дар канали мо обуна шавед, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонобуду сарбаланд бошен.